Салом, салом, дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯз хостам пардаҳои рангорангро барои шумо нишон диҳам. Бисёр хоҳиш шуд, ки пардаҳоям нишон диҳам. Ман дар шаҳри Новосибирск мебошам, метавонам ба тамоми шаҳрҳо доставка, яъне духта рой кунам. Манам ин гуна намуди пардаҳо, инҳо яъне фарангош мегӯем, инҳо нархаш 800, 900 рубли, инҳош бошад 600 рубли. Ҳама расцветкаҳош ҳаст, яъне туллошам ҳаст. Хоҳед тулла худаш, хоҳед фаранга худаш, ё ки хонатон ба под цвет обой ба чӣ хел хоҳед, ман яъне духта шаҳратон ба рой мекунам. Доставка тамоми шаҳрҳо ба ҳаст, берун аз шаҳри Россияам мебошад. Доставка хай зависит аз килош пул мегирад, аллакай ҳамаи мо медонем. Мана пардаҳои нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯ, фарангош ҳамаш турецкий, мол, моли турецкий. Ман яъне дар ҳамин хони худам ба ҳамин яъне зан духта дода буд, беҳад дастдухташ хушрӯ, ҳама чокаш хушрӯ, рост. Аллакай ду маротиба яъне шустам, ягон чи нашуд, ҳамаш материалош сахтакак, яъне тид мешудагиҳо не. Инҳош новинка будааст, 1000 рубли метраш. Анам ин намуди пардаҳо, мана ду намуд, мана расцветкаш будааст, коричневый ба нуру бенураш. Кадоме шумо ба маъқул бошад, метавонед скриншот кара ватсаби ман бипартоед. Ман кадом шаҳранда бошед ё кадом намудаш маъқул бошад, яъне дӯзонда усия мекунам. Шумо метавонед размер кара, чанд метр, а кадомиш чӣ хел, ҳамаша аниқ кунед, ман яъне духта рой мекунам. Метавонед калсо кунед, метавонед резинка кунед, яъне тасма, кадом намудаша хоҳед, яъне бемалол яъне духта метавонад. Масалан, калсо метраш 500 рубли, калсоҳои тасмаҳош, ки тасми клей ғафсаш, ки резинка бошад, метраш 50 рубли, яъне метри резинка худш мегиред, духташ яъне бепул 500 ва яъне 50 рубли мешавад. Мана ин гуна, мана нигоҳ кунед, чӣ хел аҷоибот, хушрӯ, ҷилош беҳад хушрӯ, бо ин парда шавад, беҳад хушрӯ мешавад. Инҳо однотонный. Анам ин намуд расцветкаҳо ҳаст. Мана яснаш полный, яъне тул ҳозир аз якчед яъне видео кросиям. Мана однотонныйҳои чанд намудаш, мана ин гуна бо ҳаст. Ин тарафашам яъне обрехта мешавад, тарафи мана пушташам обрехта мешавад. Ду яъне расцветка, ҳарду тарафашам яъне парда кунед мешавад. Яъне модда ҳозир ҳамин рост дигар. Мана бо ана мигуна однотонныйҳо, поинаш мана як хат полоска омдагӣ. Кадоме шумо ба яъне писанд бошад, кадомаш маъқул бошад, метавонед яъне дар ватсаби ман скриншот кара партоед. Ҳозир рости бисёр ҳамшаҳриҳои мо, яъне аз Тоҷикистон, бисёр дар шаҳру Федератсияи Русия хона гирифтосиянд. Рости гап, мехоҳанд пардаҳои хушрӯ кунанд, зебо кунанд, хонашон яъне шинам шавад, метавонанд мана барои номерои ман муроҷиат кунанд. Ман аллакай медонед, ман дута канал ки кор мекунам, канали ҳам пухтупазҳои хонагӣ, ҳам мана ҳамин лавозимоти рӯзгор, ки барои занҳо чизҳои лозимаро бошад, ман ёфта рой кунам. Мана ҳамеша нигоҳ куросид, ҳамаш живой видео, ягонташ картинка ёки сурат ин хел не, ҳамаш мана живой видео куросиям, ки апеш нигоҳ кунед, материалҳош чӣ хел материал, мана хушрӯ, аҳамияти чӣ хел буда. Мана анам инҷа ҳамаш яъне фаранг мегӯем, мана ёни парди, мана ин хел фасоноба намудаш, мана 800, 900, 600, чанд пул ки мана нархко хоҳед ҳаст. Мана инҳо будааст турецкий, бо инҳо ҳамаш бораш бори турецкий. Мана инҳози модда, мана бо ин хел мана фарангои ғафсакакай, анамин намудаш нигоҳ кунед. Кадомаш шумо ба маъқул бошад, на якчет кушодӣ, мана дидид, кадоми шумо ба маъқул бошад, шумо скриншот кара партоед. Шаҳратон ба кадом шаҳранда бошед, ман яъне дӯзонда шаҳратон ба рой мекунам. Нигоҳ кунед, чӣ хел цветаш хушрӯ, меҳо ғафсаки биёд хушрӯ. Мана хонаи яъне спальни худомо ба ҳамин кираги, мана айнаша кираги, материалаш ягон чи намешавад, сахтака ки ғафси хушрӯ. Нигоҳ кунед, ҳама намудаш ҳаст. Кадом намудаш выбор кунед, гар яъне духта усиял мекунем. Мана бо инҳо ҳай простой ко мегӯем. Мана ко инҷа ҳамаш тул, аз ин нархи туллое мефаҳмем, ҳамаш тул рафтагӣ. Нигоҳ кунед, тулло чӣ хел ҷойбот хушрӯ, тул, туллое нигоҳ кунед. Туллои вышивкаш този хушрӯ. Материалаш оригинал, ами турецкий мана. Худаш маълум, иҳонда сангаш не бемалол, яъне шушта шушта мекашид. Ягон чи намешавад. Инҳо 1200 рубли, анами инҳош 1300, 1400 рубли, анами хел мана. Бикунед гулаш гули зинда, ман вышивкаш ҳамаш хушрӯ. Мана. Ин намудоша, отушбаст. Мана. Анами ин намудош аст. Мана. Кадомиш маъқул бошад, мана выбор кунед. Инҳо мана скромный як. Ҳама вайшай расцветкашай обои хонатон ба хел кардами, мана инаш сафедкаш. Обои хонатон ба хай подсвет кара, мана выбор кунед ка. Мана духта роем кунем. Ҳамин яъне даст духташ беҳад хушрӯ, мана хонаи худмо ҳамеша ҳамин духта додга мезанад. Беҳад хушрӯ кара медозад калсо, таби дили худатон чӣ хел хоҳед, резинка гӯед резинка, калсо гӯед калсо, мана. Ёш простоякош. Мана бо инами хел хушрӯҳоша мекунед. Ҳамаш вышивка. Мана. Мана инҳош ҳамаш яъне гулаш як хел то болоя. Вышивкачоша нигоҳ кунед, чӣ хел нежный. Кадомаш мана маъқул, кадом видаш, мана инҳошо бинед, инҳо шохчаҳо чӣ хел хушрӯ, то болои ҳамаш вышивкаш як хел. Мана вышивкаша нигоҳ кунед, то болои як хел. Мана чӣ хел гулаш хушрӯ. Вышивкаша бинед, хел кушода шуда мерафтагиҳо не мана. Худаш материалаш мехел зардак тобаш, ҳани Турция, ҳамаш ана ҳани Турция инҳо. Мана. Мана чанд намуд, намуд намудаш ки хел ғафсиш мана як қаваташ чӣ хел хушрӯ, ду қавата мана. Нами то болои як хел мобайнишанда, узораш мобайнанда мана. Ин намудаш ҳаст, мана. Бо ина ин шохчаи нишон додам. Мана хайку выбор бисёр ростига, мана хел нежный ҳоша нигоҳ кунед. Мана. Инҳош нағзиш чизе, инҳои шушта шушта вай крам гирин, ягон чизаш намерезад, намеғалтад. Худама мана ани ай хел нусха хонумо гирифтагӣ, дубор шуштам, лекин ягон чи нашуд ҳозир вай, яъне анамин ба, анами хел ба, мана анамин намуд кара, цветаш ин хел ки ёнаш ба гирифтӣ ҳанӯз, яъне хел помбалх бойнак, як ранг модда, материалаш велюровый, анамиҳоя монанд кара гирифтосиян. Мана инҳо скромный ҳам то бичиниҳо. Тунукако. Мана инаш инаш бо ҷой бод хушрӯ будааст. Рости гапи ҳамаш ая дигариш хушрӯ, инаш камтар ғафсак будааст. Тӯли ғафсаки хушрӯ будааст. Мана мана инҳош бо анами намуд, ина вышивкаҳош. Мана инҳошам нежный, мана ғафсак вышивкаши бинед. То болои як хел вышивка. Мана кабутакаш инаш зардакаш. Мана бо инҷанда ин намудо, мана бо ана ин хел намудои бо хушрӯ омдагӣ. Мана мана бо чӣ хела кошай. Скромный, мана ки хоҳад скромный, ки хоҳад гулдор. Инашам ҷой бод хушрӯ як мана нигоҳ кунед. Ҳамаш аякдигариш рости гап хушрӯ. Иниша гирам, инаш, иниша гирам, инаш. Мана гулош аҷоибот, мана инишам аҷоибот хушрӯ. Версачи мобайнаш будааст. Мана. Топойне чӣ хушрӯ. Мана инҳош ва ҳамту обычный скромный. Мана. Инҳошам мана ҳамту тулло, чанд намудаш, мана чанд намуда ҳамин тулло ҳаст. Мана бо инҷаш шона шона мобайнаш, мана. Инашай, мана бо тёмный хоҳед, тёмныйҳошай, мана. Вышивкаши нигоҳ кунед, чӣ қадр хушрӯ задагӣ. Ҳамаш мана. Ҳамин. Мана сурхаш бо бардови, ҷугери бардови, мана. Ҳамин. Ин скромный детский комнатаҳо бан аст. Инҳо 500 рубли метраш. 500 рубл. Мана. Инҳоша инаш ғафсак будааст. Мана бо инаш. Инҳош қадр қимат не, инҳо 500, 400, 500, 600. Ҳамхел. Мана инашам аҷоибот хушрӯ. Нигоҳ кунед, то болои як хел. Рости ҳамаш хушрӯ. Мана киба бо мана вкуси худотон кадомеш маъқул бошад, мана выбор кунитон, бардове маъқул кунитон, ман ҳатман медӯзонда осиём мекунам. Мана гулдор, гулаш задагӣ хеле шифонча бо ин будааст. Мана бо ин намуд кухни ба мана розовиша, ин сиёҳ гулаш. Бо мана гулаш инҷа бо як намуд дигаш тофса буд мана. Мана айнаш. Мана сиёҳ, гулаш сиёҳ, кабуд, мана ин зардакча. Айн метраш 500 рубли инҳо. Инҳо ҳамаш ин тараф метраш 500 рубл. Инаш ҳозир мепурсем. Иншам хушроб даст накис. Мана хел тулакҳои ҳамто бичнем. Коричневишай, мана розовый, мана хелако, мана хел симдору тул. Мана бо ҳамто бичниҳошай, мана бо айношай, мана хушрӯ. Инҳо 1400 метраш мана. Вышивкаша нигоҳ кунед чӣ қадр хушрӯ. Ҳамин мана. Анамин мана намуди, яъне пардаҳо. Мана анами тавр калсо, мана калсо хоҳед калсо кара медиҳад, нахоҳед резинка, ки чӣ хел хоҳад. Мана намуди пардаҳои дидид, ҳамаша кушодам қариб. Мана чӣ хел хоҳед, мана выбор кунед, скриншот кара партоед ҳатман. Мана бо дархости шумо, яъне духта роем кунем, беҳад хоҳиш бисёр шудаги буд, ки метавонед пардаҳоям видео кунед. Мана анами намуд, яъне ёнашба инаш ҳамаш, яъне тулаш. Ҳамин 1000 сом саркиргӣ, ҳамин 800 рубл то 1000, 1100 сом баҳош. Ёнаш фарангош. Инҳош ҳамин 400, 500 рубл то 1300, 1400 рубл. Мана намиҳо. Мана ҳамаш инҷа парда. Мана намудиша дидӣ чӣ хел? Оҳиста гирифтиам ки маълум шавад бо. Поинаш. Кадом намудаш ба калсо хоҳӣ, ҳамон калсо ба выбор ҳаст. Мана ин 300 рубли, инҳо 400 рубл. Мана ҳамин ҳамаш намудаш 400 рубли буда. Инҳош 700 рубли. Инҳош 700 рубли. Вот это 1200 стоит, турецкий. Инҳай мана намудаш полоски сафедаш, мана сиёш. Инҳо метраш 500 рубли ва арзонтар кара кара метиҳад. Мана то поина ҳамин полоски, инҳо ҳамаш турецкий. Тасмаҳо мана нигоҳ кунед, хоҳед ғафсаш, хоҳед борикаш. Мана ҳама намудаш ҳаст, ани калсо, калсо ин шаб суратиша роем кунам та. Ани меҳо метраш 50 рубли, яъне духташ 50 рубли, ани калсо 500 рубли метраш. Мана чӣ хел хоҳед ҳаст, мана ғафсаш, бориктараш. Ана мин намуди, яъне тасмаҳош. قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جوالي ميلت قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواي يا برج أبو حيدر جينا نحيي الشمس اللي شرقت فينا والبدر اللي ضوى ليالينا ومن هرر جايين. شرقت فينا والبدر الضوى ليالينا ومن هرر جاي جمعي مضواي ميلت قلبي والهان عمقام الهرر السلطان هنيت نسيت الأحزان يلي جواي ميلت قلبي والهان عمقام الهرر السلطان هنيت نسيت الأحزان يلي جواي جمعي مضواي والحلبي على راسي هوي بفضله كبرت هالدعوي والحلبي على راسي هوي بفضله كبرت هالدعوي وصروح العلم العم تضوي هي مكفاية والحلبي على راسي هوي بفضله كبرت هالدعوي والحلبي على راسي هوي بفضله كبرت هالدعوي وصروح العلم العم تضوي هي مكفاية جمعي مضواي ميلت قلبي والهان عمقام الهرر السلطان هنيت نسيت الأحزان يلي جواي ميلت قلبي والهان عمقام الهرر السلطان هنيت نسيت الأحزان يلي جواي جمعي مضواي بالحسام القلب بيكبر حامي دعوتنا المنور من بعد السلطان الأسمر سلم الراي حسام اللي عالي قدرك شعبك كله ناطر أمرك يا نعم القدوة بنعتبرك وبحر الهداية جمعي.